салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро аз сомонаи оила Тиҷаи Манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншо. Закия яке аз чеҳраҳои шинохтаи санъати тоҷик аст ки аллакай мухлисони худро дар ҷодаи санъат пайдо намудааст. ҳама сурудҳояш писанди мардум ва симои ҷаззоби ин фариштаи саҳна ҳамеша дар ёду хаёли ҳама чарх мезанад. ба наздикӣ дар байни мухлисонаш овозае паҳн гардид ки Закия бо як марди пулдори афғон оиладор шудааст. гӯё сабти клипҳои зебояш низ бо шарофати сарпарастии шавҳараш будаасту марди афғон ба Закияи нозанин мошину хонаву бустонсаро тӯҳфа кардааст. дар бораи ин овоза Раҷ Аҳмад, продюсери кулли историяи тоҷик чунин посух гуфт: Закия то ҳол шавҳар накардааст ва овозаи бо марди афғон хонадор шуданаш асос надорад. боз як дугонаи наздики Закия ки аз гуфтани номаш худдорӣ намуд, ягон асос надоштани овозаи мазкурро қайд намуда гуфт: Закия то ҳол шавҳар накардааст ва агар оиладор шавад, танҳо бо марди тоҷик оиладор мешавад. чанд рӯз қабл дар шабакаҳои иҷтимоӣ як наворе нашр гардид ки дар он Ситораи Кароматло дар як тӯй иштирок дораду ҳангоми гуфтани суханҳои табрикотӣ сарояндаро гирия гулугир мекунаду гап задан наметавонад. ҳамагон мехозанд сабаби гирия кардани ин сарояндаро дар тӯй бидонанд. шоми 25 майи соли равон дар тарабхонаи Яккасарой тӯи арӯсии Нигора хоҳари Ситораи Кароматулло баргузор гардид. Кӣ ва аз кадом оила будани домод ҳоло маълум нест, вале таври худи Ситораи Кароматулло мегӯяд хоҳараш барояш на танҳо хоҳар, балки фарзанд низ ба шумор меравад. аз ин хотир ҳангоми гуфтаи суханҳои табрикотӣ сароянда ба эҳсосот дода мешаваду гирия мекунад. хушхабар барои одамони хушсалиқа. боз як мағозаи нави либосҳои мардона дар шаҳри Душанбе бо номи Савашо ба кор шурӯъ кард. шумо метавонед дар ин мағоза шиму костюм, курта, пӯяфзод ва либосҳои тобистонаро харидорӣ намоед. ҳамаи молҳо аз брендҳои машҳури туркӣ буда дорои сифати баланд ва ба ҳамаи талаботҳо ҷавобгӯ ҳастанд. мағоза ба харидарони худ имкони харидани либосро бо тахфифҳои 20% фароҳам овардааст. шумо метавонед ба таври онлайнӣ низ фармоиш диҳед. маълумоти пурра дар инстаграми savashop.tj. шитобед. суроғаи мо кӯчаи Носиров 329 назди қаҳвахонаи Сафо. телефонҳо барои тамос 555 666 111 ва 906 08 0202. Далери Хайриддин яке аз санъаткорони шинохтаи тоҷик аст ки мухлисони сершумори худро дорад. ин ҳунарманд як сол боз дар рӯи саҳна набуд. мухлисонаш ҳамеша мунтазири сурудҳои нави эшон буданд. пас аз чанд вақти хомӯшии YouTube канали Паншер Медиа 2 рӯз қабл як клипи ҷадиди ин ҳунармандро бо номи Ҷоду дар YouTube канали худ гузошт ки дар як шабонарӯз зуда аз 10,000 нафар тамошо карданду ба ҳунари волои ин ҳунарманд аҳсану офарин хонданд ва аз дуюмбора ба рӯи саҳна баргаштанаш хеле шод гаштанд. Фараҳманд Каримов яке аз ҷавонтарин ва беҳтарин ҳунармандони Тоҷикистон аст ки сурудҳояшро миллионҳо нафар тамошо мекунанду ҳамеша ба ӯ аҳсан мехонанд. як рӯз қабл YouTube канали Паншер Медиа клипи нави Фараҳманд Каримовро дар YouTube канали худ бо номи Зангулаи ишқ нашр кард. ин клипро мухлисон бисёр хуб қабул карданд. ин клиптарона дар 15 соати аввал зуда аз 40,000 нафар тамошо карданд ва ба ҳунари волои ин сароянда баҳои баланд доданд. Зангулам мезанад зад дарёди ишқи аввал дар пардаи садояш фарёди ишқи аввал. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оила Тиҷа интизор бошед.